الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا بنعمته وشرفنا بمحمد صلى الله عليه وسلم ورسالته ومن علينا باتباعه الذي جعله سببا لحصول رحمته ومحبته، كما قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من اهتدى بهداه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران بسیار عزیز گرامی، روز شریف جمعه را از برای یک و یک شما و در شخصیت شما از برای تمام مسلمانان این سرزمین تبریک و تهنیت میگویم و دعا میکنیم که پروردگار طاعات و عبادات عاجزانه ما را با وجود تمام نقصان و کمبودی هایی که داریم به درگاهت قبول و مقبول ساز و پروردگار را توشه آخرت مان گردان. و این روزهای جمعه را که الحمدلله نماز جمعه فریضه الهی توأم با امر به معروف و نهی از منکر که تعلیم است، تعلم است، واقع می شود، پروردگار را مقبولی درگاه خویش گردان. آمین. هفته گذشته راستی ما نبودیم. یک مسجد 5 وقته اجازه جمعه خانه گرفته بود در محله 65، مسجد به نام امام اعظم ابو حنیفه. جمعه را در همونجا گذراندیم، اما آنچنانه که به من اخبار رسید موضوع دیگر نشده است. یعنی داملا ابراهیم هم همون موضوع ما را دنبالگیری کرده و صحبت خیش را ادامه داده است. فقط من سوالش کردم که تا کجا رسیدی، چه قصه ها کردی؟ گفت همون اذیت شکنجه هایی که اصحاب بزرگوار پیغمبر صلی الله علیه و سلم در راه در جاده توحید کشیده بودند، همون را به مردم ابلاغ نمودم. خب انشالله ما ادامهش میتیم. البته یک قشری از مسلمانان که بسیار فقیر بودند، کمبغل بودند، کسی نداشتند، پشت پناه نداشتند، اینا بسیار در عذاب و مشقت های سخت گرفتار شده بودند. اما با محمد صلی الله علیه و سلم این عمل انجام دادن خیلی و خیلی مشکل بود. چرا؟ زیرا که ما درباره نسب شریف پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم با شما صحبت داشتیم. از شریفترین انساب قریش و تمام عرب بلکه تمام عالم است و این برای کسی پوشیده هم نبود. نبیره عبدالمطلب، سرور قریش، سرور مکه، ایرا نمیشد که مثلا به یه هشت پشت بیا کسی و آزارش برسانه. علاج امکان نبود، زیرا که قناعت داشت، پشت پناه داشت، قوم داشت. قوم البته که به تعصب قومی، اگر به تعصب مذهبی و دینی هم که نباشد، به تعصب قومی البته که از او پشتیبانی میکردند. از این خاطر قرشی ها جمع آمدند و به نزد عمک رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو طالب که از شریفترین اشخاص مکه بود آمدند و پیشنهاد کردند. گفتند یا ابو طالب، مقام و منزلت تو در نزد ما بسیار بزرگ است، تو خود میدانی که چقدر نسبت تو احترام داریم. قسم به خدا گفتن حرمت و عزت تو در نزد ما از حرمت و عزت پدرت عبدالمطلب کمتر نیست. اما خود میبینی که این جیانی تو ما را روز نمیته، نعوذ بالله این خداهای ما را دشنام و حقارت میکند، بر دانشمندان و ناسزا میگوید، گذشته ها میگه که در زمان جاهلیت و در زمان قبل از اسلامی میزیستند، بهترین های ما را بدترین گفته مذمت میکند. ما دیگر تاب و توان شنیدن این مذمت تحقیرها را نداریم. یا گفتند تو خودت سری راهی جیانتا بگیر که دیگر من بعد زبان درازی نکند، یا اختیارش در دست ما ده، از بحرش بگذر، زیرا که همو دینی را که او تحقیر میکند دینی تو هم هست و این پدر باباگی تو هست، در اختیار ما واگذارش کن، ما خودمان علاج کارش میرویم. Абу Толиб бисёр марди зирак буд, бисёр марди донишманд буд. Дар ӯ аср замоне ки зиндагӣ мекард, яке аз донишмандои аср ҳисоб мехӯрд. Аз ӯ хотир ки хондаву навишта метавонист, аҳли хат буд. Мо гуфтем ки аҳли хату аҳли қалам дар Ҷазиратул-Араб ангуштшумор буданд. Дар замони биъсати ҷаноби сарвари олам саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳатто дар замони ҳиҷраташ аз Макка ба Мадина соли 622 мелодӣ, дар Маккаи Мукаррама ҳамагӣ 17 нафар шахсое буданд ки хондаву навишта метонистанд. Яке аз онҳо ҳамин Абу Толиби ами пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ва шеърҳорам дорад. Бисёр шоири пурқудратест Абу Толиб, бисёр ифтихору иззат дошт, шаклу суратшам бисёр зебо буд. Абу Толиб дарёфт ки бо хушӣ агар бо ин мардум муомила накунад, шояд ки ягон зиёну зараре ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хилват расонанд. Аз ин хотир бо суханҳои хуш, бо гапҳое ки дила озор намедиҳад, онҳоро рад кард. Гуфт шумо баргардед, ман худам иншоалло қатиш суҳбат мекунам. Шумо медонед ки Муҳаммад чӣ қадар закӣ ва зирак аст, донишманд аст, муҳиб аст, иншоалло сухани маро ду намекунад. Шумо баргардед. Шайх Саъдӣ мегӯяд бо бадандеш ҳам накӯӣ кун, даҳани саг ба луқма дӯхта бе. Як ташкилии дигар шу кард, задан дар ҷони шириншону баъд рухсатшон кард. Аммо кор нагирифт ва ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамон даъвати таблиғи худа идома медод ошкор. Зеро Худованд амрш карда буд фасдаъ бима туъмар, ошкор кун о чизеро ки ба он амр карда шудаӣ, яъне рисолати худро ошкор кун. Дигар замони хилват гузашт, замони пинҳонӣ гузашт, ошкор мардума даъват кун. Фасдаъ. Вақте қурашиҳо диданд ки панд насиҳат фоида накардааст, ин дафъ боз як гурӯҳи калонтар ташкил кардан, намояндаҳои худшона назди Абу Толиб фиристодан ва Абу Толиба ҳушдор доданд, ҳатто ки сиёсатш карданд. Баъзе тарсу воҳимаҳо хостанд битанаш. Гуфтанд ё Абу Толиб, мо назди ту омада будем, дидем ки ё сухани ту дар ҷиянат асар надорад, ё ки ту худам бепарвову лоубол ҳастӣ. Агар гуфтанд аз дашному аз ҳақоратгӯии худоҳои мо, яъне ҳамон бутҳои сангӣ, забон напечад, дар қасди ҷонаш меафтем, ӯра беҷазо намегузорем. Мо дигар ором намеистем ки дигар олимову донишмандову бутпарастҳои моро суханҳои носазо гӯяд. Абу Толиби дафъ як хатари ҷиддиро эҳсос кард. Аз ӯ хотир ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам садо кард, гуфт писарҷон, вазъ бисёр вазъи бад аст, ту мараву ҷони худта дар даҳшат нагузор, дар изтироб нагузор. Ту дида истодаӣ ки тамоми қавм бар зидди ту шӯрида истодаанд. Ман танҳо ҳастам, сину сол ман ба ҷое расидааст, метарсам ки дигар қувват накунам ва аз ту пуштибонӣ накунам. Аз ҳамон хотир писарҷон гуфт бас кун, ака дигар даъвата қатъ кун, ҳам ба ҷони ман раҳм кун, ҳам ба ҷони худат. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гумон кард ки Абу Толиб ба ӯ эълон карда истодааст ки ака мин баъд ман аз пуштибонии ту даст мекашам. Аз ҳамин хотир ашкош ҷорӣ шуд. Аз миёни мардум, аз миёни махлуқоти рӯи замин ягона касе ки андаке дилгармӣ дошт нисбати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Абу Толиби амакаш буд. Вақте амакаш ин сухана гуфт, дигар дилаш бисёр сард гашт, аз ҷош хест, оби дидаш дар параи рухсораш. Гуфт ё ам, валлоҳи лав вазаъу ашшамса фи ямини валқамара фи ясори ма атруку ҳаза ламр ҳатто ютҳираҳу ллоҳу таъола ав уҳлака фиҳ. Амак ҷон гуфт қасам ба Худо, агар офтоба дар дасти ростам бигзоранд ва моҳтоба дар дасти чапам битанд, аз ин роҳ ман ҳариф намешам. Дигар аз даъват касе мара манъ карда наметавона. Гуфт ё Худованд, гуфт дини худша пирӯз мегардонад ва дини тавҳид در این سرزمین پهن می شود یا من در همین ره جان به جان آفرین تسلیم میکنم. وقتی میخواست گریان از نزد امکش برود، امکش صداش کرد، امکش هم گریان شد. بیا اینجا گفت پسر جان، قسم به خدا گفت تا زمان من زنده هستم نمیگذارم که یک خار در پای تو بخله. برا گفت دعوتت ادامه بده، تا وقت من هستم من کفیل هستم، کسی را نمیگذارم که به تو نزدیک شود. دوستای تو را دوست میدارم اگر چنده که بدین شو یک نیستم، اگر چنده ای دین قبول نکردم، دشمنای تو برای من دشمن هستند، اگر چنده برادرم ابو لهبم که باشد. و یک قصیده در وصف پیغمبر صلی الله علیه و سلم سرایید. بسیار شاعر قوی بود. رنگش بعض شاعرای دروغه که ما نیست که شب تا سحر عرق کنه و بعد در سحر یگان چی اختراع کنه، یک دو مصرع بنویسه، از مصرعاشو بوی عرق میآید. گفت والله لا يصل إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا. والله لا يصل إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا. قسم به خدا گفت یا محمد، کسی جرأت نمیکند که دست در بدن تو بگذاره. تو بلال نیستی که غلام باشی تو را اجر کنن، زجر کنن، اذیتت بتن. تو عمار ابن یاسیر نیستی که پدر و مادرت غلام باشه و تو را زجر کنن. تو فرزندی عبدالله نبیره عبدالمطلب هستی. تمام بنی هاشم و بنی مطلب پشتی تو میشوند. والله لا یصل الیک بجمعهم. قسم به خدا گفت اگر تمام عرب که جمع بیایند هیچ کدومش زیان و ضرر به تو نمیرسونند، تا زمانی که در داخل خاک بدن ابو طالب نپوسد. یعنی تا زمان مرا در قبر نبرن نگذارن، من نمیگذارم که کسی به تو یگان زیان و ضرر برسونه. مسلمانو، اهل اسلام، امتای محمد صلی الله علیه و سلم، این سخن یک مشرک است، سخن ابو طالب که ایمان نآورده است، سخن ابو طالب که خداوند از هدایت محرومش کرده است. فردا روز قیامت انا همین سخن در روی ما و شما کشیده می شود. مرگ شما بر این مسلمان، مرگ شما بر این امتهای محمد صلی الله علیه و سلم. یک مشرکه که از هدایت خدا محروم بود فقط به خاطر آن که محمد صلی الله علیه و سلم جیانش بود، اینقدر پافشاری کرد. شما چیکار میکنید؟ شما چی؟ کو محبتی شما؟ وقتی که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم این سخن از عمک شنید، دیگه قلبش آرام گرفت، شکرانه نعمت خدا را کرد. البته این خدا بود که ابو طالب سرپرستش گذاشت. الم یجدک یتیما فآوا. خداوند متعال گفته بودش که ای محمد، مگر من تو را یتیم در نیافته بودم که معوا دادم، برای تو سرپرستا تعیین کردم، تا آخرین لحظات شخصایی را واگذاشته بودم که از تو پشتیبانی کنن، تو را تنها نگذارن. و حضرت صلی الله علیه و سلم دعوت خیش رو باز بیشتر زایدتر کرد. قریش دیدن که کار دیگرگون شده است، دیدن که ابو طالب جانبداری میکرد روی راست از محمد صلی الله علیه و سلم. از این خاطر راه مکر دسیسه را گرفتند. زیباترین جوان قریش، عماره ابن ولید ابن مغیره، این برادر خالد ابن ولید است، زیباترین جوان قریش بود، برناترین جوان. همراهشان گرفتند آوردند، گفتند یا ابو طالب بیا. گفتند فرزند علیش، ما این همی عماره را به تو تسلیم میکنیم، مثل فرزندت، بگی بزرگش که کلانش که خدمتی تو را میکنه. پدرش ولید ابن مغیره هم همونجا بود. من گفت از بهر همی فرزند میگذرم، همی فرزند پسری تو، در بدلش به ما محمد صلی الله علیه و سلم تسلیم کن. ابو طالب بسیار زیرک بود، گفت ای قوم، شما مرا میخواهی گل بزنی؟ قسم به خدا گفت عجب یک пешниҳоди ноҷавонмардонае карда истодед. Шумо писартона ман метавед ки ман тарбия кунам, калон кунам, фарзанди бара мебаре, қатл мекунӣ? Ҳеҷ вақт гуфт ин кор воқеъ намешавад. Мутъим ибни Адӣ ибни Навфал гуфт ё Абу Толиб, ба ҳар роҳу василае мо хостем ки дили тура ёбем, бо ту муноқаша накунем, аммо ту ҳеҷ пешниҳоди моро қабул намекунӣ. Абу Толиб гуфт агар пешниҳоди шумо пешниҳоди ҷавонмардона бошад, мо қабул дорам, қабул дорам, аммо вақте ки шумо қасди ҷони фарзанди маро мекунед, чӣ хел ман розигӣ метам ба куштани фарзандам, ба куштани Абдуллои бародарам? Ҳеҷ вақт писари Абдуллои бародар. Мин баъд гуфт агар касе ки бар зидди Муҳаммад шамшер кашидааст, бар зидди ман шамшер кашидааст. Касе Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам носазо гуфт, гӯё мара носазо гуфт. Аз ин хотир ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам як вазъияти беҳтаре дошт, вазъаш он қадар бад набуд, аммо мусалмонҳо воқеан дар азоб буданд, дар машаққатҳои зиёд гирифтор буданд. Ҳатто мусалмонҳое ки пуштибон доштанд, аз Қурайш буданд, хешу таборашу аз баҳршу гузаштанд. Оно Абу Толиб надоштанд ки пуштибонишон кунанд, ин хел амаки ғаюру ба номус надоштанд. Вақте ки вазъият аз ҳад гузашт, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамаро ҷамъ овард ва пешниҳодшон кард. Гуфт дигар илоҷ надорем, бояд ки шумо ҳиҷрат ихтиёр кунед. Агар дар инҷа монде, дар пеши чашми ман озору азият вақте ки шуморо метан, қалби ман об мешавад, адом мешавам. Дигар ман тоқати дидани азияту заҷри шуморо надорам. Гуфт шоҳи Ҳабаша Наҷошӣ аз ҳама ибни Абҷар бисёр шоҳи одил аст, аҳли китоб аст, аз насоро аст ва ба шуниди ман касеро озор наметавад, одами ҳақгӯ ва ҳақҷӯ аст. Аз ҳамин хотир биёед ҳамон малки Ҳабашаро ихтиёр кунед, ба онҷа равед. Агар шумо дар ҳамонҷа бошед, гуфт то замони ором шудан, то замони мусулмон шудани қавмтон манам иншоаллоҳ ором мегирам ва изтироб вуҷудма тарк мекунам. Аз ин хотир мусалмонҳо баъзеш камар бастанд. Мусалмонҳои аввале ки Ҳабашаро ихтиёр карданд ҳиҷрата, иборат аз 16 нафар буданд, 12 мард ва 4 зан. Сарварии ин гурӯҳро ҳазрати Усмон ибни Аффон разияллоҳу анҳ ба уҳда гирифт. Усмон ибни Аффон домоди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Абулаҳаб худаи пайғамбар буд амакаш. Вақте ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам исломшо ошкор кард, ин бадгӯҳар фарзандоша амр кард ки духтарои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам раҳо кунед, талоқ диҳед. Руқая завҷаи Утба ва Уми Кулсум завҷаи Утайба буд, ду писари Абулаҳаб. Ҳар ду писари Абулаҳаб духтарои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам талоқ доданд. Баъд аз гузаштани ида ҳазрати Усмон Руқаяро хостгорӣ кард ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Усмон разияллоҳу анҳ Руқаяро никоҳ кард дод. Ва сарварии ҳамин гурӯҳи муҳоҷироро ҳазрати Усмон ибни Аффон мекард ки ҳамроҳи занаш, ҳамроҳи духтари Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам Руқая разияллоҳу анҳо озими Ҳабаша шуда буд. Ҳатто дар ҳаққаш ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт баъд аз Иброҳим алайҳиссалом ва Лут алайҳиссалом сеюм оилае ки ба хотири Худо ҳиҷрат ихтиёр кардааст, анами оилаи Усмон ибни Аффон аст. Қабл аз Усмон ибни Аффон фақат ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом ҳамроҳи завҷаш ва ҳазрати Лут алайҳиссалом ихтиёри ҳиҷрат карданд. Лут ҳамроҳи духтаронаш. Дигар касе оила ба як оилаш якҷоя ихтиёри ҳиҷрат накарда будааст. Дар роҳи Худо дар назар дорам. Сеюм шахс гуфт ҳамин ҳазрати Усмон аст. Рафтанд ба Ҳабаша. Шоҳ Наҷоширам инҳоро ба хушӣ истиқбол кард. Касе ба онҳо кор намегирифт. Ин воқеа дар моҳи Раҷаби соли панҷуми биъсати ҷаноби сарвари олам саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Тахмин солҳои 615 ҳиҷрӣ, бибахшед, 615 мелодӣ. Аз байн чанд моҳе гузашт, дар моҳи Рамазон ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам боре назди Каъба омад, назди хонаи Худо. و سوره نجم که به رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده بود در نزد خانه کعبه تلاوت کرد. اگه تصور کنه که قرآن چقدر بزرگ است. و وقتی که قرآن با صدای زیبا و صدای رسای محمد صلی الله علیه و سلم تلفظ می شود، خوانده می شود، چقدر جاذبه دار است. دیگر خواه و ناخواه تمام مشرکا همه هوش و گوشون به قرآن شد، همه دیگه مات و مبهوت مانده بودن، کرخ شدن از تلاوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. خواند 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 تا اینکه در همون موضعی که سجده هست در همون جا رسید. حضرت صلی الله علیه و سلم آیه سجده را خواند، فاسجدوا لله واعبدوا، و سجده کرد. تمام مردمی که در نزد خانه خدا بودند، اعم از مسلمان و مشرک، همه همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم سجده کردند. حتی مشرک ها به اختیار سجده کردند، خدا داشته نتونستند. یک زمان به خود آمدند، مزمت شو کردند او کسایی که در نزد خانه نبودند که آخه شما پیغمبر را قبول ندارید، قرآن را قبول ندارید، چرا سجده کردید هنگام تلاوت قرآن؟ برای آنکه خودشان سفید کنند در نزد دیگر قبایل عرب، زیرا اگر دیگر قبایل میدونستند که اینا به حقیقت سجده کردند همه مسلمان میشد. پیشوای عرب قریش است. یک دروغ را از خود بافتند که با نام داستان غرانیق یاد می شود. این پدرسگا بعضش شاعر هم بدن، آخی گفتند که در همینجا محمد صلی الله علیه و سلم وقتی سوره نجم میخواند، در ضمن وقتی که خدای تعالی مذمت بت‌ها را میکند، افرأیت اللات والعزی و منات ثالثة الاخری، آیا لات و عزی را دیدی که این مردم جاهل دو سنگ پرستش میکنند و سوم اینها که نزد مردم عوام، مردم جاهل، مردم مشرک منات است. همه جا از خودشو علاوه کردن بعضی هاشو، از جمله یکی از شاعراشو با نام نضر ابن حارث قرشی پدرسک علاوه کرد که گویا رسول الله صلی الله علیه و سلم نعوذ بالله در همینجا گفته باشد که تلک الغرانق الاولی، تلک الغرانق الاولی و ان شفاعتهن لترتجا. یعنی این لات و عزی و منات پرنده های آبی رنگ بسیار بلند مرتبه هستند و امید است از شفاعتشون که فردا روز قیامت اینا شفاعت میکنن. نعوذ بالله تهمت به خدا زدن، تهمت به قرآن زدن، تهمت به محمد صلی الله علیه و سلم زدن که گویا در همه جا پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته باشد که تلک الغرانق الاولی، در صورتی که این چیز نیست و این بده هم نمیتونه. محمد که در مبارزه بر ضد بت‌های مشرکا از هیچ رو نتابید، از هیچ تهدید نترسید، اینقدر مال و ثروت براش وعده کردن قبول نکرد و دین موحدی را آورد. یگانه دین موحدی در روی عالم امروز دین اسلام است. چه خیلی از زبانش این سخن میتونست بروید. برای خود سفید کردن بدگهرها همین سخن را گفتم. غرض از آوردن من چی است؟ ایرا امروز متاسفانه دشمنان اسلام، کسایی که تیشه در ریشه اسلام میزنند به هر راه و وسیله، خاصتا نصارا، نصرانی ها، حیله و نیرنگ کرده همه چیزا قلمداد میکنن که گویا محمد صلی الله علیه و سلم فلان گپ گفته باشد، بعدا گویا پشیمان شده باشد، همون سخنا را ترک کرده باشد. نعوذ بالله. امروز کتابای مستشرقا را زیاد چاپ میکنن، کتابای شرق شناسای خارجی را در نظر دارم، با خط کریلی، با زبان تاجیکی. از همین خاطر من شما را پیشکی هشدار دادم که مبادا اگر گفته نمیشود، اگر دیدید یگان دشمن اسلام همین سخنا را نوشته باشد، مبادا خدای نکرده با همین سخن باور نکنید که اعتقاد به این سخن کفر است، شخص کافر میشود، از اسلام خارج میشود. این مثل همون تهمتایی است که به مادر ما بی عایشه زده بودند و امثال اینا که در اسلام زیاد دیده میشود. بسیار بسیار احتیاط کنید. آوازه به حبشه رفت که قرشی ها، مشرک ها اسلام آوردند. Бибине, вақте ки сухан ҳар тараф меравад, вақте ҳар кас як сухан иловаш кунад, кор ба куҷо мекашад. Бечора он мардум аз бас ки дур буданд, дар Ҳабаша буданд, овоза ба оно рафт ки мушрикҳо, қурашиҳо ислом оварданд, мусалмон шуданд, бо хушнудӣ ва хурсандӣ ба ватан баргаштанд. Ин ватан бисёр азиз аст, бисёр ширин аст. Аммо вақте омадан ба наздикии Макка расиданд, дурӯғ ошкор шуд. Маълум гашт ки ин як дурӯғе беш набудааст, як шоиа будааст. Аз ҳамин хотир бисёр бисёр бечораҳо мутаассир гаштанд, бисёр андӯҳгину малул шуданд. Баъзеҳош ҳатто дохили Макка ношуда бо қафо гаштанду рафтанд. Аммо як қисмаш, як идаи аксараш ба Макка ки баргашта буданд ва диданд ки ҷавру зулми кофаро боз бештар зоидтар шудааст. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам амр кард, бори дуюм гуфт ҳиҷрат ихтиёр кунед. Ҳиҷрат оини ҳаёти муслим аст, ҳамзи асбоби суботи муслим аст. Мо шумо ҳоли ҳиҷрата намефаҳмем ки яъне чист. Ҳазрати Аллома Иқболи Лоҳурӣ мегӯяд: қиссагӯён ҳақ зи мо пӯшидаанд, маънии ҳиҷрат ғалат фаҳмидаанд. Ин таърихнависо ва қиссагӯё ҳақиқата аз мо шумо пӯшондиянд. Мегӯянд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз тарси ҷонаш, наъузу биллоҳ, аз Макка ба Мадина ҳиҷрат кард. Ё ки мусулмонҳои аҳди аввал аз тарси ҷоншон аз Макка ба Ҳабаша ҳиҷрат карданд. Чунин нест. Ҳиҷрат аз тарси ҷон намешавад. Ҳиҷрат оини ҳаёти муслим аст, ҳамзи асбоби суботи муслим аст. Маънии он аз тунукобӣ рам аст, тарки шабнам баҳри тасхири ям аст. Маънии ҳиҷрат чи аст? Дар ҷое ки мусулмон қариб нест ё ҳастану мусулмонҳои ҷуғрофиёӣ ҳастанд, парвои ислом ҳам надоранд, муҳаббати ба ислом надоранд, беҳтараш ки кӯч бибандӣ, дигар ҷо равӣ, назди мусулмонҳо бирай. Зеро таъсири муҳит бисёр бисёр муассир аст. Муҳит таъсири ё нек мерасонад, агар муҳити тозаву озодаву муҳити солим бошад, ё таъсири бад мерасонад, худое накарда, агар муҳит муҳити носозгор бошад. Аз ҳамин хотир ҳиҷрат мекунанд ки назди шахсҳои солиҳ бираванд. Чаро шабнам аз барги дарахт бухор мешаваду ба осмон мебарояд, то ин ки ҳамроҳи абр рафта дар кӯҳистон бибораву баъд саҳрову даштҳоро мусаххар кунад. Маънии ҳиҷрат и аст. Маънои ҳиҷрат таъсис додани давлати исломӣ аст, поягузории асли исломӣ аст. Ба ин маъни аст, барои гирехтан нест. Аи дар ин навбат дар баъзе ривоят омадааст 82 мард, аммо дар баъзе ривоёти дигар ҳазрати Аммор ибни Ёсирам ҳамроҳ карданд ба муҳоҷиро, гуфтанд 83 мард ва 18 зан азми сафари Ҳабаша ихтиёр карданд. Худованд нигаҳшу дошт. Агар чанде ки мушрикҳои Қурайш ба ҳар роҳу васила мехостанд ки садду монеъ шаванд, аммо Худованд бисёр сафаршона қалай гардонид ки ҳамин ки ба соҳил расидан, ба бандар, як киштие будааст озими сафари Ҳабаша, дар ҳамон киштӣ нишастанд, дигар мушрикҳо инҳоро дастгир карда натавонистанд. Аммо аз қафо ду шахси бисёр моҳиру кордона ба намояндагӣ фиристоданд: яке Амр ибни Ос ва дигаре Абдуллоҳ ибни Аби Рабиа. Ба намояндагӣ фиристоданд бо туҳфаҳо, гуфтанд назди Наҷошӣ рав, назди сардори, яъне шоҳи Ҳабаша, ва ба ӯ ҳадияҳои моро бирасонеду хабар кунед ки ин қавмҳои мо ҳастанд, ино аз оини мо ҳам безоранд, аз оини ту ҳам, ба ҳар роҳу василае ки набошад инҳоро пас бигардонед. Мо хавфи он дорем ки шуморашон зиёд мешавад дар Ҳабаша. Амр ибни Ос ҳамроҳи Абдуллоҳ ибни Аби Рабиа ба Ҳабаша омаданд. Қабл аз ӯ ки бо Наҷошӣ мулоқот кунанд, Амр ибни Ос бисёр сиёсатмадор буд. Ин замонҳое буд ки ҳоли ислом наоварда буд. Як рӯз пештар бо усқуфҳову патриархҳои насронии Ҳабаша мулоқот кард, бо касое ки бо шоҳ наздикӣ доштанд. ҳадя ва туҳфаҳошо дод, яъне ришвашо дод. Онҳоро ҳам қабул карданд, гуфтанд фардо вақте шумо гап заде мо ҳам пуштибонӣ мекунем. Яъне харид як гурӯҳеро ба тарафи худ моил сохт. Баъдан рӯзи дигар дар маҷлиси Наҷошӣ иддао карданд. Наҷоширо ҳам амр карда буд, ҳамаи 83 мард ҳама дар маҷлис ширкат доштанд. Гуфтанд ки шоҳо, ин қавмҳои мо ҳастанд, ино бузурго ва бохирадои моро ҷоҳилу нодон мегуфтанд, худоҳои моро таъна мезаданд, нописандӣ нисбати мо мекарданд, дину диёнати падару ҷадду аҷдоди хешро фаромӯш карданд, ба дини Трам ягон зарра майлу муҳаббат надоранд. Ино як дини нав ихтироъ кардаанд, моро падарҳову амакҳову хешу ақрабои ҳамин ҷавонҳо фиристодиянд ки то қафо гардонда боз ба Ҳиҷоз баремшон. Аз ҳамин хотир аз ту хоҳиш мекунем ки пешниҳоду илтимоси мардуми Маккара рад накунӣ. Наҷошӣ бисёр шахси худотарси худоҷӯ буд. Шахси худотарси худоҷӯ ду тарафи масъаларо напурсида ҳеҷ вақт ҳукм намекунад. Суол кард ба муҳоҷирин, гуфт чаро шумо ватани худтонро тарк кардеду ба Ҳабаша омадед? Аз миёни муҳоҷирин сарваршон Ҷаъфар ибни Аби Толиб буд, акаи ҳазрати Алӣ. Ҷаъфар ибни Аби Толиб ки бо номи Ҷаъфари Тайёр разияллоҳу анҳ машҳур аст, аз ҷош хест. Тасаввур кунед ки писари Абу Толиб, писар амаки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, акаи ҳазрати Алӣ чӣ истеъдоде дошт. Ҳамин истеъдод аслан истеъдод худовандӣ мешавад, азалӣ мешавад, яъне аз насл ба насл мегузарад. Аз падару модари сафеҳу ҷоҳил фарзанди олим кам мебирояд. Баъзе ҷоҳилое ҳастанд ки имкони хондан надоштанд, аммо зеҳну қувваи ҳофизаи қавӣ доранд. Аз ино албатта фарзандои донишманд мебирояд. Аммо ӯ касе ки кунзеҳн аст, модарам кунзеҳн боша, падарам кунзеҳн боша, аз ин падару модар дигар чӣ таваққӯъ мекунӣ ки фарзанди хубу фарзанди солеҳ бирояд? Як бародар қисса кард, гуфт як муаллими пединститут писаршо овард дар назди ман гузошт, гуфт ҳамира бо хати арабӣ, бо хати алифбои ниёгон ошно кун. Як бачаи ҳамкурс бон қисса кард. 6 моҳ мега қатиш занозан кардам, ҳамин 28 ҳарфи арабиро ёд гирифта натунист. Баъд гуфт падараш мега шикоят кард ки ту чӣ хелира дарсаш додӣ ки ҳечира намедона. Гуфтам ки хафа наша бародарҷон, ё ҳамин фарзанди ҳалолии ту нест, ё ту дар ҳам пединститут черес қати кор кардестӣ. Охи ин қадар кунзеҳн, ту чӣ хел дотсентиву фарзандат ин қадар кунзеҳн, ё мисли авлоди модараш рафтааст, модараш ҳами хел кунзеҳн ай, ай ҳами се кор холӣ нест. Ҷаъфарам фарзанди Абутолиб аст, охи бо мусулмон шудааст, Худованд ҳидояташ кардааст. Аз ҷош хез гуфт шоҳо, мо мардуми гумроҳ будем, мардуми куру нобино будем, аз ҳақиқат дур, ҳаққи ҳамдигарро мехӯрдем, бутҳои сангиро парастиш мекардем, ибодат мекардем. Шоҳо гуфт ту дар миёни мардуми аҳли китоб зиндагӣ мекунӣ, ҳоли парастиши бута надидай ки хуни ҳайвони қурбониро мегиранд, бо дар сара фукияму наъузу биллоҳ худоҳошу мешаканд ки ӯ ай хун сер шавад. Мо мардуме будем ки мурдор мехӯрдем, ҳайвони мурдагиро мегирифтему мехӯрдем. Ҳамин мурдор худмурда дар назди насрониҳо ҳам ҳаром аст. Дар ҷаҳолат, дар гумроҳӣ падар духтароша зинда ба зинда дар гур мекард ва Худованд ба ҳоли мо тараҳҳум кард. Набии раҳмат Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалламро ки аз миёни худи мост, шарафи насабаш назди мо ошкор аст, ҳақиқатгӯиш назмон ошкор аст, ба пайғамбарӣ мабъус кард ва ин пайғамбар чашмои моро боз кард, роҳи дуруста барои мо таълим дод. Аз ҷаҳолат, аз ҷавр, аз зулм, аз ҳаққи ҳамдигар хӯрдан, аз зиёну таарруз ба ҳамсояи бечораву оҷиз моро нигаҳ дошт. Мо хостем ки тибқи фармудаҳои Худованд амал кунем, фақат ва фақат Аллоҳи зулҷалолро ибодат кунем, аммо қавмҳои мо моро нагузоштанд. Хостанд ки ай сари нав боз бутпараст шавем, боз оташпарасту сангпараст шавем, боз ҳаққи мардумхӯр шавем, боз ҷоҳилу золим гардем, дар сурате ки Худованд моро аз ин манъ кардааст. Аз ин хотир ҳабиби Худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мо тавсия кард, гуфт дар мулки Ҳабаша یک پادشاهی بسیار با عدل داد زندگی میکند، شخصی خدا ترس است و امید است که خدای تعالی او را هدایت میکند. از میان تمام پادشاه‌های عالم حبیب خدا تو را برگزید. گفت به ملک همو پادشاه روید، انشالله او نمیگذارد که ظالم دست ظلم تعرض و تعدی خود بالای سر مظلوم بلند کند. از همین خاطر مملکتی تو را اختیار کرده و اومده. گفت دین شما چی است؟ این مردکان میگن دین نو اختراع کرده اید، دین شما چی است؟ آیا از همون کتابی که به پیغمبرتان محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده است چیزی دارید؟ حضرت جعفر گفت بله، و شروع کرد به خواندن سوره مریم از هم آیه اولش کاف ها یا عین سین قاف، با چنان آواز زیبا و جلادار و گیرای خان که نجاشی و تمام اسقفایی که نشسته بودند بعضی هاش بر رشوه عمرو بن عاص خریده بود، چنان گریستند که نجاشی ریشش حتی میگه تر شد. وقتی که جعفر تلاوتش تمام کرد به عمرو بن عاص مراجعت کرد، گفت شما میخواهید که من همین بنده های خدا را، کسایی را که خدای یگانه را پرستش میکنن، به شما مشرک های ملعین پلوید تسلیم کنم؟ قسم به خدا گفت هرگز به مرادتون نمیرسه، بگیره تحفاتون گم شوه. گفت بسیار شرمنده و خجالت زده قفا گشتن، اما عمرو بن عاص دست بردار نبود. به رفیقش به عبدالله گفت فردا گفت یک پیشنهاد دیگر دارم، حالا یک مسئله دیگر را در بین میپرتم که از 100 جانشو یک جانشو خلاص نمیشود. عبدالله ابن ابی ربیعه گفت ترا به خدا قسم، او اگر چند در دین ما هم که نباشند، اینا قوم ما هستند، خیش اقربامون هستند، بیا نگویی سخنه. گفت نه، یک آرام باش، من نمیخواهم که سری پس از عهده کار نابرآمده به وطن برگردیم. روز دیگر با صبح زود نزد نجاشی راه یافت، گفت برای خیر معذور کردن اومدم. اکا گفت شاها این مردم تو نمیدونی، در حق عیسی پسر مریم بسیار سخنهای قبیح میگن، سخنهای ناشایسته و نادرست میگن. نجاشی وقتی این سخن شنید در اضطراب افتاد. عیسی علیه السلام پیغمبر خدا است، خاصتا که این مردم نصرانی اکثر کلش نعوذ بالله ایره خدا و پسر خدا میگویند. از این خاطر صداشو کرد، گفت بیارشون. جعفر پیش پیش قوم از قفا بادر اومدن، بیچاره اندک دهشت داشتن که چی واقعا شده باشد. نجاشی گفت شما در حق عیسی علیه السلام چی سخن میگویید؟ گفتن ما همون سخنی را میگیم که محمد صلی الله علیه و سلم از الله به ما رسانده است و خداوند متعال در حق پیغمبرش در حق عیسی گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله و کلمته القاها الى مریم و روح منه فآمنوا بالله و رسوله. الآیه. این از تجزی نیست که عیسی مسیح پیغمبر خداست و کلمه ای است که خداوند متعال در بطن بی بی مریم او را القا کرده است و روح است که خداوند او را خلقش کرده است. پس ایمان بیارید به الله و به پیغمبرای خدا. یعنی گفت عیسی را ما پیغمبر خدا میدانیم، عیسی مخلوق است، مقصد نعوذ بالله خداوند فرزند نداره آخی، نعوذ بالله ما مخلوق خدا نمیگیم. وقتی این سخن گفت نجاشی یک مش در زمین زد با غضب و از زمین یک چوب را برداشت، گفت قسم به خدا بین آن چیزی که نزد ما هست از عیسی علیه السلام و بین این توصیه و این توصیفی که در قرآن محمدی آمده است مقدار آن همین چوب حتی فرق نیست، تفاوت نیست. واقعا گفت عیسی علیه السلام پیغمبر خدا است. نصرانی ها ششته بودن، ملوهای نصرانی اگه از پاچا میترسند به هر حال بینشو یک فشفش و مشمش شید. گفت قسم به خدا اگر حیحوی کنه، اگر نعره هم که بزنه، حقیقت حال همی است. شیخ محمد غزالی مصری، ای او ابو حمید محمد غزالی نیست، یک معارخ بسیار بزرگ عصر 20 است. در کتاب معروفش فقه السیره وقتی همینجا چیز میکند شرح میدهد که Дар миёни насрониҳо тоифаҳое ҳастанд, ки ҳазрати Исо алайҳиссалом ҳамчун пайғамбари Худо медонанд. Яъне ӯро фарзанди Худо намеган, наъузу биллоҳ, Худо намеган, балки ҳамчун пайғамбари Худо қабул доранд. Бо номи арисиён маъруфу машҳур ҳастанд ин тоифа. Ва Наҷошӣ, яъне ҳамин Асҳама низ аз ҳамун тоифа будааст, яъне аз ҳамун касое будааст, ки ҳазрати Исо алайҳиссалом пайғамбари Худо медонистанд. Ман боре ба фикрам барои шумо гуфта будам, дар қатори ин чор китоби инҷиле, ки имрӯз дар миёни мардуми насронӣ маъруф ҳастанд, як инҷили дигаре ҳам аст бо номи инҷили Барнаба. Ин Барнаба яке аз ҳавориҳои ҳазрати Исо буд ва баъзе аз ҳамин нусхаҳои ҳамин китоб мавҷуд аст, ки дар уҷа номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам Аҳмад навишта шудагӣ аст ва дар уҷа пайғамбар будани Исо алайҳиссалом сароҳатан омадааст ва дар ҳеҷ ҷош наъузу биллоҳ ҳазрати Исоро писари Худо ё Худо нагуфтанд. Аз ҳамон хотир байни Наҷошӣ ва байни усқуфош як ихтилофе буд ва Наҷошӣ вақте ки аз Қуръон шунид, ки Исо алайҳиссалом пайғамбари Худо аст, гуфт: қасам ба Худо, ӯ сухане ки Исо гуфтааст ва ӯ сухане ки Муҳаммад мегӯяд, байни ино миқдори ҳатто ҳамин чӯб тафовут нестай, ҳардаш як ҳастанд. Хоб, шахси ҳақталаб буд, ҳақҷӯ буд. Аз ин хотир буд, ки Худои таоло ин марди солиҳа ҳидоят кард ва ҳамин шахс мусалмон шуд, агарчанде Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба чашм надидааст. Ҳам қавмҳош касое ҳамроҳш зиндагӣ мекарданд, аз як табақ ҳамроҳш нон мехӯрданд, баъзеш мусалмон нашуданд, дар ширку куфр рафтанд. Аммо Наҷошие, ки подшоҳи як мамлакат буд, Наҷошие, ки бо чашми сар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам надидааст, фақат васфу сифати ӯро шунида буд, вақте ки Худои таоло ҳидоятш кард, ислом овард. Ва Наҷошӣ вақте ки вафот кард, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз Мадинаи Мунаввара намози ҷанозаша хонд. Мусалмононро ҳамаро саф гиронд ва рӯ ба ҷониби Ҳабаша намози ҷанозаи Наҷоширо ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам хондааст. Худо раҳмату мағфираташ кунад. Бибинед, Наҷошӣ аслан шоҳ ҳам мегӯянд. Шоҳ дар таърихи Эфиопия таърихи чандин ҳазорсола дорад. Садҳо ва ҳазорҳои хеле наҷошиҳо гузаштиянд, аммо номи яке аз ҳамонҳо Асҳама ибни Абҷар дар таърих монд, ба хотири он ки мавриди ҳидояти Худо қарор гирифт ва нисбати мусалмоно, нисбати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам роҳи адлу адолата пеш гирифт. Ин буд қиссаи муҳоҷиро. Ҳазрати имом Ҷаъфар, бибахшед, Ҷаъфар ибни Абу Толиб разияллоҳу анҳ муддати тӯлонӣ дар ҳамун Ҳабаша зиндагӣ кард то соли ҳафтуми ҳиҷрат. То соли ҳафтуми ҳиҷрат қариб муддати 15 сол дар Ҳабаша зиндагӣ кард. Аксари муҳоҷиро ҳамроҳаш буданд. Бисёр зиндагии мураффаҳу хуше доштанд ва мусалмонҳо ҳам ҷавонмарданд. Охи ҳама ҳар касе мусалмони ҳақиқӣ бошад, воқеан ҷавонмард аст. Боре байни Наҷошӣ ва байни баъзе аз қавмҳо ҷангу ихтилоф воқеъ шуд. Ҳамун усқуфҳое, ки наъузу биллоҳ даъво мекарданд, ки Исо Худост ё Исо алайҳиссалом писари Худост, бар зидди Наҷошӣ шӯру валвала бардоштанд, мардума қоим сохтанд. Яъне як қиёми мусаллаҳона шуд ва дар ҳамин ҷанг 83 марди мусалмон шамшерҳоро гирифтанд, аз ҷониби Наҷошӣ бар зидди душманош ҷанг карданд ва Худованд ғалабаро насиби Наҷошӣ гардонд. Ва Наҷоширам дид, ки дар вақти тангии ё ҷавонмард бидиян, дастгирӣ карданд. Аз ҳамин хотир то охири лаҳза дастгирӣ ва кӯмаки бедареғи худа нисбати онҳо ҷорӣ сохта буд. Хуб, акн меоем Маккаи Мукаррама. Мусалмонҳо алҳамдулиллоҳ ҷоҳошона гирифтанд. Дар Макка фақат шахсое монданд, мисли Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки пуштибон доштанд, сахт аз онҳо дифоъ мекарданд, ё шахсое, ки бечораҳо қудрати имконияти ҳиҷрат кардан надоштанд, баъзеш ғулом буданд, имкон надоштанд, ё шахсое, ки исломи худшона пинҳон дошта буданд, касе намедонист, ки инҳо мусалмон ҳастанд. Дигар касе боқӣ намонда буд. Аз ин хотир به هر راه و وسیله به حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فشار و تضییق زیاد شد. حضرت آشکارا نمازش میخواند، در نزد خانه کعبه می اومد و آشکارا نماز میخواند. اول شخصی که به مقابلش خیست ابو لهب عمکش بود. بیگانه ها جرأت نکردند، اما این بدسیال ابله فرزند عبدالمطلب بر ضد جیان خودش قیام کرد. ببینید بیگانه به بیگانه ندارد کاره، خیش است که در پی شکست خیش است. بابا افضل کاشانی میگه که بیگانه به بیگانه چیکار داره؟ همین خیش است که بعضی خیشای ناقص العقل هستند که در پی شکست، در پی شرمنده کردن خیش تباری خودشو میبرند. ابو لهب هر جا که حضرت صلی الله علیه و سلم میرفت از قفاش میرفت. وقتی که مردم دعوت اسلام میکرد این نعره میزد بدگهر تبلک، خداوند هلاکت کنه، تا اینکه خداوند غضبش جوش کرد و به حبیبش محمد صلی الله علیه و سلم سوره تبت نازل کرد. تبت یدا ابی لهب و تب. هلاک شده دستی ابو لهب که بدبخت دستک زده با گپ میزد و هلاک بود خودی او، مثل همون بیوه های جنجالی وری هر دستش خودی هم تا دستک زده گپ میزد از این بدگهری ابو لهب. هلاک شد هر دستی ابو لهب و هلاک شد خودی او، نه فرزنداش نه مال حالی جمع آوردش دیگه به دادش نمیرسن. از هدایت خداوندی این بدگهر محروم شد. سیصلی نارا ذات لهب، زود است که در آتش جانسوز جهنم می اندازمش. و یکی دیگر از بدسیگالایی که از خیش اقربای رسول الله صلی الله علیه و سلم بدن و نسبت او جور و ظلم روا میدیدن، زنی ابو لهب ام جمیل بود. نام این زن بدگهر اروا است، اروا بنت حرب ابن امیه، خواهر ابو سفیان. زن ابو لهب در ظلم در جور از شوهر احمق کافرش ماندنی نداشت. همین قدر بیوه شطاح ابله بوده است که به شب خور جمع کرده است و در نزد دروازه پیغمبر صلی الله علیه و سلم خور میریخت که صبح وقتی حضرت برای خواندن نماز به مسجد بیاید پاهاش خون‌آلود شوند. تا این درجه را احمقی را ببینه، تا اینکه عاقبت الامر خداوند زن او را در پهلوی شوهرش داخل کرد. و امرأته حمالة الحطب، هلاک شد زنش ام جمیل ملعونه که هیزم کش است، یعنی هیزم جنجال و فتنه را در بین مردم میکشه. بعضی از مفسرها متاسفانه وقتی ما تنگ است ما همه این تفسیرها را گفته نمیتونیم. بعضی از مفسرها میگن که این فردا روز قیامت در جهنم هیزم در پشتارش میگیره میاره و آتش ابو جهل شوهرش، آتش ابو لهب با تستر سریعتر میکند. وقتی این بیوه شطوح شنید آیه قرآن تلخش کفید، یک سنگ در دستش گرفت با جستجوی رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی خانه کعبه شتابان آمد. آمد از شدت غضب بدگهر موهای سرش مثل دم خریزیشت آویزان سراخ کرد که محمد در کجا است؟ حضرت صلی الله علیه و سلم در پهلوی ابوبکر صدیق شیشت است. خداوند چشم شطوح کور کرده است، دیده نمیتونه. دعوا داره که یا ابوبکر دوستت محمد کجا است؟ من شنیدم که مرا طعنه و مذمت کرده است، به همین سنگ در دهنش میخواهم بزنم. حضرت خداوندی چشماش کور کرده است. با تهدید کرد که یا ابوبکر به رفیقت بگو که منم آرام نمیستم، من هم شاعری با قوتم، من میتونم در جواب شعر بگم. از جمله همین شب گفت یک شعر اختراع کردم: مذمما عصینا و امره ابینا و دینه قلینا. مذمم گفته حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم این خونه سوخته ها طعنه میزدن. خداوند محمدش گفته است، اما این پدر سوخته ها مذممش میگفتند. محمد شخصی که شایسته حمد سناست، اما مذمم شخصی که شایسته مذمت است. یعنی که مذمم ما عصیان کردیم، بر ضدش خیستیم و امر فرمان او را رد کردیم و بر ضد دینش دشمنی کردیم. Ҳа, гуфт хабараш ки ман шоири ба қувватам. Э рут сиё, шоиро мурданд, ту шоир шудӣ, ай кадом қабр лаҳад пайдо шудӣ? Аз шеъраш, аз сароидаҳои ин зани кофира ҳамин қадар дар таърих мондааст. Ҳаминам барои мазаммат, барои ҳамоқаташ собит шудан. Ва худованди мутаолам ба сазои амалаш ин зани шатоҳ расон. Дар баъзе китоб омадааст, дар тафосир, вақте мегӯянд мехост як пушта ҳезума аз кӯҳҳои Макка ба хонаш биёрад, нохост ҳамун банди ҳезум ки аз лифи хурмо буд, аз пӯсти хурмо бофта шуда буд, аз дасташ раҳо хӯрд ва гулӯгираш кард, хафаш кард, ҷо ба ҷо зад, мурд. Аз ин хотир буд ки худованд пешакӣ хабараш карда: ва امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. این سخنی خداوند به حکمت است. در گردنش گفت یک ریسمان است از لیف خرما، انمو ریسمانی که از لیف خرما است، اخیر گلوگولش کرد، جا به جا مرد. هر کسی که بر ضد خدا، هر کسی بر ضد پیغمبر خدا و حبیب خدا، هر کسی بر ضد دین خدا، بر ضد کتاب خدا سخن گفته است، انشالله خداوند در همین دنیا خار و ذلیلش میگرداند. دیدن آن بند احمد رو رسد، بر گلوی بسته حبل من مسد. دی در پشت عیال بولهب تنگ هیزم، گفت حمال الحطب. اسم هر چیزی تو از دانا شنو، سر رمزی علم الاسما شنو. هر چیزی را که میخوایی از دانا بفهم، از نادان چی میفهمی؟ نزد موسی نام چوبش بود عصا، نزد خالق بود نامش اژدها. حضرت موسی در دستش چوب، خیال میکرد که این عصا است برای نمو پادر راندن. وقتی که خدای تعالی در قرآن پرسیدش که در دست چی است یا موسی، گفت هی عصای اتوکل علیها و اهش بها غنمی. پروردگار گفت این عصای من است که مانده شدم در همین تکیه میکنم و برای گوسپندکام برگای درختها را میریزانم که بخورم. اما خداوند میدانست که این اژدها است، در وقت لازمی به اژدها مبدل میشود. نزد موسی نام چوبش بود عصا، نزد خالق بود نامش اژدها. آنچه بود نزدیک ما نامش منی، نزد حق بودی تو کندم با منی. او چیزی که ما آبی منی گمانش میکردیم، حق سبحانه و تعالی علیه او را نقشه کشی کرده است، صورت کشیش کرده است. این همی جوان نازنین حاضر و ناظر که در مسجد در مقابل ما ششته است، خداوند علیه صورت شکل ای را در هم داخل آب منی علیه نقشه کشی کرده است. از این خاطر بود که خداوند گفت فی جیدها حبل من مسد. در گردن ام جمیل یک ریسمان است از بند خرما که اخیر الامر عجلش به همون ریسمان میتین، در آتش جهنم ابدالآباد میسوزند. پسر بزرگش او قدر به پدر تقلید نمیکرد عتبه، اما همه عتیبه فرزند خوردیش شوهر ام کلثوم بسیار پدر سوخته بود، بسیار پدرسگ و بدسگال بود. بعد نازل شدن سوره و نجم، بعد از اون که حتی مشرکو هم در جذبه گرفتار شدند و سجده کردند، ای پدرسگ باری نزد حضرت صلی الله علیه و سلم اومد، گفت ای محمد من با و نجم اذا هوا کافرم، نعوذ بالله. و نجم ای همه آیه یکمی سوره نجم است. من با صاحب ثم دنا فتدلا کافرم. آیت های سوره را یک یک میخونه و میگه من با صاحب همی کافرم، من با خدای همی نعوذ بالله کافرم. و از گریبان حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفت، نه حرمت خیش تباری کرد، نه حرمت خسری کرد که چندین مدت خسرش بود آخی، نه حرمت قومداری کردی پدرسگ. در بعضی روایات اومده است که خواست بر روی پیغمبر صلی الله علیه و سلم توف کند، اما شمال بود، شمال توف شگردان در روی خودش زد. حضرت بسیار با تمکین بود، گفت پروردگارا یکی از سگان درگاه تا بالای همین مسلط کن که سگ بخرش، ایرا سگوار زندگی میکنه، پروردگارا لقمه سگت بگردانش. Дуо кардан ҳамо буда, иҷобат кардани Худованди мутаол ҳамо. Дуои пайғамбаро бисёр муассир аст. Қасам ба Худо, агар дар ҳоли ғазаб пайғамбар ё дӯсти Худо дуо кунад, аз бомбаҳои атомӣ дида харобиовартар аст. То дили марди Худо наомад ба дард, ҳеҷ қавмеро Худо расво накард. Баъди як ҳафта ба сафар баромаданд, ба Шом, ба сафари тиҷорӣ. Дар роҳ мерафтанд, ки дар як минтақае бо номи Зарқо нохост чашмшу ба шер афтод, як шери биёбонӣ. Утайба вақте ки шера дид, дар даҳшат ғалтид, гуфт: қасам ба Худо, ин ҳамун дуое аст, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳаққам кардааст. Оли ҳамин шер мара медаронад. Қадар таслияташ доданд, ки охи мо аслиҳа дорем, чандин нафар ҳастем, ту чӣ қадар метарсӣ? Аммо шаб дига аз тарс хобаш намебурд. Дар байни қура гирифтан хобаш карданд, дар гирдаш ду ҳалқа мардум ҳамита давр давр хоб, дар байни қура монданаш, ки ту натарс, хоб кун. Ба амри Парвардигор шабона шер омад, аз болои мардум гузашт ва ҳамин бадгаҳара аз мӯи сараш гирифта кашон кашон бурд. Иқа аз пош кашидан, ки зуршона расид қавм, кашид бурдаш, дар байни бутаҳо дар пеши чашми қавмаш кафондаш ва хӯрдаш. И аз сазои ҳар падарсаг, ҳар падарсӯхтае, ки забони таарруза нисбати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам баланд кардааст. Мутаассифона, вақт тамом шуд. Иншоалло, ҳафтаи оянда аз ҳамин мавзее, ки суҳбати худа қатъ кардем, боз суҳбати ояндаро идома хоҳем дод. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин. Парвардигоро, дар ин соат, ки соати иҷобати дуоҳост, дар ин макони муқаддас, ки хонаи туст, дар ин рӯзи саиди шариф, ки афзалу саиди ҷамии айём аст, оҷизона дуо мекунем. Худовандо, дини мубини Муҳаммадиро худ муҳофазат кун, душманои ин дина хору залил гардон, касое ки бар зидди пайғамбари маҳбуби ту сухан мегӯянд, касое ки бар зидди Қуръони азимашан, китоби муқаддаси ту сухан мегӯянд. Худовандо, дар ҳамин дунё хору залилшон гардон, то барои душманони дигар намунаи ибрат бошанд. Бираҳматика ё арҳамар. Парвардигор саодати дорайна насибу рӯзиш бигардонад. Дар ҳаққи бародарму Кароматулло, доим шикоят мекунад, ки моро дар ҳамон берун ҷому мераса, агар чанде ки айби хид шаёхӣ, агар барвақттар бия, иншоалло, дар ҳамин дурун дар сафи аввал ҳам ҷо меёбад. Дуо мекунем, ки Худованд ҷамии муроду мақсудоша ҳосил гардонад ва Худованд меҳру маҳаббате, ки дорад, бозам бештар зоитар бисозад. Дар ҳаққи Умарҷон, Умари Абдулазиз ва бародарошу ҳамкорош дуо мекунем, ки Парвардигор муроду мақсудоша ҳосил гардонаву дар касбу кораш баракат ато кунад ва рӯҳи падарша шоду масрур гардонад. Омин. Дар ҳаққи модари Сироҷиддин, ки модари тамоми ҷавонои ҳамин маҳаллаи Қазоқхон аст, дирӯз аз дунё гузашта, ба дуо мекунем: Парвардигоро, раҳмати мағфираташ кун ва Худовандо, дар ҷавори раҳмати хеш мустақарраш гардон. Дар ҳаққи Дилшодҷон, ки дар Русия ҳаст, ва ҳамчунин дар ҳаққи тамоми бародаромо, ки дар Русия баъзеш ба таълим машғуланд, баъзеш ба кору зиндагӣ машғул ҳастанд, дуо мекунем, ки Худованд аз ҷамии балову офот нигаҳбоншу бош ва солиму ғоним, бо обрӯву иззат бозгаштана барошу насибу рӯзӣ гардон. Як бародар гуфтааст: дар ҳаққи оилаи мо як дар оилаи мо як мушкилие ҳаст, дуо кунед, ки Худованд аз сарамон бардорад. Парвардигоро, ҷамии мушкилоти мусалмононро ҳал гардон ва Худовандо, мусоадат фармо, ки ҳеҷ мусулмоне ба ҳеҷ мушкилие мувоҷеҳ шаванд, аммо ба хубӣ ҳал шавад тамоми мушкилотшон. Ва Парвардигоро, ҷамии муроду мақсудомона ҳосил гардон. Агар ҳамин мушкилиҳо набошад, бисёр маст мешем, бачаҳо, бовар кунед. Агар ҳамин мушкилиҳо набошад, баъзе душвориҳо набошад, баъзе проблемаҳо набошад, бовар кунед, шояд одамое пайдо шаванд, ки наъузу биллоҳ, мисли Намруду Фиръавн даъвои худоӣ кунанд. Ин мушкилиҳо ҳатмӣ ҳастанд, дар ҳаёт ҳамеша мешаванд, аммо аз Худо шумо талаб кунед, ки мушкилиҳоро ба хубӣ ҳал кунад, зеро баъзе мушкилиҳое ҳастанд, ки сабаби баланд шудани дараҷаву манзалати мусалмон мегарданд. Як бародар гуфтааст, дар ҳаққи Россия будагиҳо дуо кунед. Дуо кардем, бозам дуо мекунем, ки Худованд аз ҷамеи бало ва офоти арзию самовӣ нигаҳбоншу бош ва ба назди падару модару зану фарзанд бозгаштана барошон насиб. الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا